салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. ахиран бошгоҳи муқтадири Барселона Роналд Куманро аз симати сармураббигӣ озод кард. ин тавр гем беҳтар мешавад. як мухлиси Барса имрӯз гуфт ки Куман барвақт бояд ронда мешуд. ба фикри шумо ҳоло бо ҳамин ҳайате ки Барселона дорад, барои мисол Гвардиоларо биёрем, ба сатҳи қаблии худ бармегардад? масалан он ҷо бозингаре ҳаст ки дар як мавсим 91 гол зада тавонад? хулас ба ғарқшавии киштии муқтадире бо номи Барселона касе бояд қурбон мешуд. Роналд Куман барои вайрон сохтани киштии мазкур чӣ чизҳову киҳоеро қурбон накард? бошгоҳи каталонӣ саҳари барвақт дар сомонаи расмияшон аз истеъфои Роналд Куман хабар дод ва ҳоли ҳозир симати сармураббигии дастаи Барселона холӣ аст. ҳар касе хоҳишманд аст марҳамат. гуфтан ба маврид аст ки дастаи Барселона зери сармураббигии Роналд Куман марҳилаи бадтарини фаъолияти худро дар асри 21 паси сар намуд. шикаст дар Эл Классико зарбаи навбатӣ бар фаъолияти ин мутахассис шуд ва инак ӯро аз Каталония гусел не, балки ронданд ба он ҷое ки омада буд. шояд номи ӯ дар таърихи бошгоҳ бо ҳарфҳои сиёҳ навишта шавад. вале ин ҳоло маълум намешавад. нисбати истеъдоди сармураббигии Роналд Куман андаке дертар хулоса баровардан лозим меояд. ҳоло бубинем ки кани сармураббии навашон бигзор хавӣ бошад аз оҳдаи барқарорсозӣ ва рушд додани даста мебарояд. дар ин курсӣ номзадҳо зиёданд, вале халқ таи чанд соли охир хостори ин вазифаро соҳибшавии собиқ футболбози дастони ин даста Хави Эрнандес ҳастанд. ба иттилои журналисти машҳур Фабритсио Романо, дастаи Барселона гуфтугӯро бо Хави таи чанд рӯзи охир барқарор кард ва ҷонибҳо дар ҳолати таҳлилу ташхискуниянд ва ҳоло хулосаи дақиқ набароварданд. дар сурати рад кардани Хави, раҳбарияти бошгоҳ нақша доранд ки бо сармураббии феълии мунтахаби Белгия Роберто Мартинес ба робита бароянд ва ҳамкориро бо ӯ оғоз намоянд. ҳамчунин одовар бояд шуд ки Роналд Куман тибқи шартнома дар сурати истеъфо ё аз кор рафтан пеш аз муҳлат маблағи 10 миллион евро ҷубронпулӣ мегирад ки дастаи Барселона бояд ин маблағро пардохт намояд. мантиқро фаҳмидед? Куман барои Барселонаро нобуд кардан 10 миллион евро мегирад ки ҳамонам Барселона медиҳад. инро мегӯянд болои сӯхта намакоб. дирӯз дар расонаҳои иттилоотӣ сару садоҳо дар мавриди аз ҷониби як фоҳишазане мавриди ғорат қарор гирифтани як футболбози ПСЖ паҳн шуд. расонаҳо исми ин футболбозро ифшо накарданд ва ин то имрӯз номаълум буд. дар замони ҳозир ҳеҷ чизро пинҳон карда намешавад. имрӯз маълум шуд ки ин футболбози ПСЖ ки аст ва иттилои он ки кадом як зане ӯро ғорат кардааст инаш дурӯғ будааст. имрӯз хабари расмии ин воқеа расонаӣ шуд. ин футболбоз Андер Эрера будааст ва ӯ 2 рӯз пеш ба минтақаи мамнунгоҳи Булон рафта буд. қисса ин хел аст ки як марди дар тан либосҳои занона пӯшида автомобили Эрераро манъ кард ва хост ки футболбоз ӯро то ҷои лозима бубарад. дар роҳ он мард як ашёи баяроқ монандро бароварда футболбозро таҳдид кард ки ҳамён ва телефонашро ба ӯ диҳад. футболбоз аз ғояти тарс рад накард ва ҳамёни худ ки дохили он 200 евро буд ба ӯ дод. ҷинояткор ба ӯ ваъда додааст ки ҳангоми ба ҷои лозима рафтан ӯ телефони футболбозро бармегардонад. Андер Эрера имрӯз ба полис шикоят бурд ва полисҳо пайи таъқиби ҷинояткор шуданд. ба андешаи ман полисҳо дигар ин ҷинояткорро пайдо намекунанд. медонед барои чӣ? ба фикрам он ҷинояткор либосҳои занонаи худро кайҳо сӯзондааст. Ансу Фати боз осеб бардошт ва шояд чанд муддати дигар мо ӯро дар майдон намебинем. Фатиро ҷойгузини Месси гуфта ба осмонҳо бардоштем, вале Месси то ин ҳад нозук набуд. хулас дар ҳошияи хабари баъд ё намедонам нағз барои мухлисони Барса ки Куманро аз вазифаи сармураббигӣ ба истеъфо равон кардан бо ситораи навтулии ин даста осеб бардошт. ин дар ҳолест ки Ансу Фати чанд вақт пеш аз як осеби ҷиддӣ ки 11 моҳро аз майдони футбол маҳрум карда буд баргашт ва аз баргашташ хуб ҳам дарак дода буд. ҳаминак боз осеб бардошт. бо иттилои котиби матбуотии бошгоҳи Каталонӣ Ансу Фати дар пои чапи худ дард ҳис кард ва ба табибон муроҷиат намуд ки табибон ин осеби ӯро хеле ҷиддӣ арзёбӣ карданд. қаблан ин футболбоз маҳз бо сабаби дарди пой 11 моҳ рӯи майдон набуд ва гуфта шуд ки ин дарде ки ҳоло футбол
футболбозро аз омедият шабоҳат ба қабл дорад. муҳлати барқароршавии футболбозро табибон муайян накарданд ва танҳо ҳаминро гуфтан лозим меояд ки чанд бозии дар пешистодаи дастаро Ансу Фати кӯмак карда наметавонад. лозим нест бе кӯмаки Ансу Фати ҳам Барселона чанд бозии дар пешистодаро бой медиҳад. ба қавли дохили бошгоҳи Манчестер Юнайтед ҷанги ҳақиқӣ меравад. журналистон аз дохили ҳайати девҳои сурх манбаъ ёфтанд ки ҳар рӯз воқеаҳои рухдодаро ба берун мебарорад. тибқи хабаргузориҳо он ҷо ҷангу ҷанҷол танҳо муқобили Уле Гуннар Сулшер набудааст. футболбозон ба капитани даста будани Ҳарри Магуайр низ зид ҳастанд. гуфта мешавад ки баъди бох аз дастаи Лестер рӯзи 16 октябр бо ҳисоби 4-2 ҳамаи футболбозони даста якҷо ҷамъ шуда дар мавзӯи шикастҳои пайдарпайи даста бо ҳам баҳс карданд. онҳо дар ин маврид якдигарро гунаҳгор намуданд ва вақте Сулшер аз футболбозон андешаашонро хост, яке аз футболбозон ки номашро ифшо накарданд эҳсосоти худро идора кардан натавонисту капитани даста интихоб шудани Ҳарри Магуайрро ноодилона хонд. ӯ гуфтааст ки ин хел намешавад ки баъди 6 моҳи омадан ба даста дастбанди капитаниро соҳиб гардӣ. ҳамчунин гуфта шуд ки дар ҳамон ба қавли маҷлис яке аз бозингарон андешаҳои худро зидди фаъолият ё истеъдоди мураббигии Уле Гуннар Сулшер равон кард. ба андешаи футболбози номаълум Сулшер дар интихоби ҳайати асосӣ ба иштибоҳҳои зиёд роҳ медиҳад. иддаои дигар ин аст ки Сулшер бозингарро иваз намекунад, ҳолон ки аксарияти вақт баъзе футболбозон дар ҳолати хуби варзишӣ қарор надоранд. хулас ҳоло мушкилиҳои дохили бошгоҳии Манчестер аз мӯи сар дида зиёдтар аст. агар онҳо он қадар мушкилият доранд ба ҷояш гол медоштанд, гумонам Манчестер чемпиону Роналду як туби тиллоии дигар мегирифт. чӣ лозим корҳои нолозим? ҷанлука Ди Мартио, инсайдери машҳур ки дар равзанаи трансфери тобистона ҳар чизе гуфт ҳақ баромад, инак хабари хуш ё намедонам на он қадар хушро барои мухлисони Реал гуфт. ӯ гуфтааст ки дар гузариши Мбаппе ба Реал қариб ҳамаи корҳо ҳал шуданд, фақат муддати хеле кӯтоҳ интизор шудан лозим меояд. ӯ ҳамчунин илова кардааст ки Мбаппе хост ки таваккал кунад. гап сари пулу маблағ намеравад ва мақсад ҳам тарк кардани ПСЖ ва ё чемпионати Фаронса нест. ҳадафаш ин аст ки ӯ даъвати навро қабул намояд ва фаъолияти худро дар Реал санҷиш кунад. ӯ аллакай коғази шартнома бо Реалро дар даст дорад ва мушкилӣ ин аст ки ӯ то моҳи феврал онро имзо гузошта наметавонад. фақат сюрприз ва ё мӯъҷиза метавонад ки ин нақшаҳои Мбапперо иваз намояд. метавонед ӯро аллакай футболбози Реал гуфтан гиред, гуфтааст ҷанлука Ди Мартио. як чиз бояд фаромӯш нашавад. Эден Азарро ҳам ҳамин хел ҳангома карда оварданд, вале гуфти ҳаннотҳои молбозор Азар нуқс доштааст. аз ин рӯ Реал пеш аз харидорӣ бояд хуб ташхис кунад ки ин футболбози нозук ягон микротори пӯсти пояш осеб надошта бошад. ва ҳамин тамом. то дидор хайр.